салом алайкум подписчикони азиз. Ди ғиноҷини фасони хушрӯ ранавор кардем, дар фурӯш мондаем. Айни ҳол моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар. Ба хотири ҳамин фасони ғиноҷин лайки подписатсияро фаромӯш накунед бародарои азиз, ки ди сарғиноҷин иш зура, иш айва иш зура. Ин номри ягаш ноф дорамон, ина тай коакшна нофш ҳастай. Чочакои хубам дора, попари хубам дора, свети хубам дора. Мол швета ҳами камеша охир. Ёшида ёшай, аҳлида аҳлай, хурданаш дар ҷошай. Ба дили пурай бародарои азиз. Ина хафои мол. Ина и тарафаш. Боз мо масъалаи аҳлиша мебинем. Ина рӯи мол. бародарони азиз, ҳозир мо аҳли мола мебинем. Ина масъалаи аҳлиш бародарони азиз. Биёд лӯҷина ба чочакоша кунум қапа миҷа нишон битин. Ина бародарони азиз. пашо кам ғам дода истанд мола бегаҳа. Ина вақти асрай хулоса аҳлиш гаранти дора бародаро. Барои масъалаи қапидан синоша ҷӯшидан меҷӯшиш намеҷим ба мол. Так пашоҳо ғам дода истанд. Намедим шапиш чиш ай ҳисоби мол кунад чиша. Агар ай қафоша мола мекапи намеҷим ба. ина мола хушрӯ тамошон ки бара метавонад касоне ки харидорӣ кунанд метавонанд ки биён хонада бибинанд мола ай пешӣ бибинанд, хурданша бибинанд. Ягон ҷои таърифи воимааш нест, мол ба таърифа ҳаст меарзад. нархи навои мол бародар қимат намегем. 13,500 камтар муомила дорад. Доставкарам дорад моло. ина моло мегзарем ба номри даш. ина бародарони азиз, моли рақами 2. ишам гардан хафош ҳамаш мол аҷоиба. ина и тарафаш иша ҳам бародарони азиз беҳад молаки аҳлай. ҳозир меқапе мебинем. ина бародарони азиз, ҳозир меқапем чочаша бемалол меқапе. чочакои майда дуро чӣ дора бурикаки хушрӯ дора беҳад аҳлида аҳлаира биҷарман. ина нофш бародарои азиз нофаби. ҳамин мола ҳисоби сорта хуби молаи ноф дора. ҳамаи такрорам шуд бародарони азиз, ҳамаи мол ноф надора. ина қафои мол бародарони азиз. ина қафо синаи рӯҷои синаи хуб дора ғиноҷина. иншоалло ки касе ки мол кунад баракат меёвад. нархи ишам бародарони азиз 13,500 сомон муомила дорад. номерои телефон 917 38 98 78. касоне ки харидорӣ менам дер накунанд бародарони азиз, занг бизанед бипурсед. дар ин номеро ватсап ҳаст, имо ҳаст. тамошо кунед бародарои азиз, харидорӣ кунед, успед кунед, харидорӣ кунед. то наворҳои оянда худо нигаҳбони шумо бошад. бародарони азиз, лайк подписатсияро фаромӯш накунед, ки то ки наворҳои хубу ҷолибу бисёртар шавад. худованд нигаҳбон.